Assalomu alaykum духтаро созен хубен. Ин духтаракҳо хушрӯ итальянскиёра 3 метрша 110 сомон кардем. Доставкаи дута зиёд равон мекунем. Каасе дар кори марҳамат 180 сомон буд, бовар мекунем. Нархи грандиозни бад подписчикои ҷун. Иглаби охи ба меган таъриф мекунӣ. Ина аҷоибот хушрӯ. Ина иглои шерсам бинен духтаро қахшрӯ чане. Ина игла аи шамбад шифон шамбад 800 сомон худаш 180 буд, ҳозир 110 сомон бесум шудагиам бовар кунед. Туй дорен, маърака дорен, гап дорен, хабар дорен, бигирен дар хонатон, дар сандуқотон бумонен, бовар кунен, дар кор мешава. 3 метр 110 сомон. Доставка дута зиёдай. Доставка дохили шаҳр пулакӣ мебошад дӯстони азиз. Доставка дохили шаҳр 20 сомон, районҳо бо нархош дигара дӯстони азиз. Ай се чорангай ина ҳоҷиёно шумо дар ранги сафед на фиолетови глои Туркия дӯстони азиз иёрам беҳади бадхушроз сами знаменитини гло инамиён дӯстони азиз. Аяме 4-5 ранг дорад, фиолетови дорад, молочнича дорад, нех сети гол дорад, хулоса сиёҳ дорад. биё ваҳ санга би қасанг бисозадеша қаша бигире иглои шер сабине игла хушругиша бине ваҳ ваҳ ба меган таъриф мекунӣ. О духтаро ҳам хеле хушра глои олуча гли бодом ман духтараки додом анаҳа ҳама инами додом шинад ман чой резам ам хеле ман чапанаги чой хираги додом ҳама ами 3 метр 110 сомон. ира ғайра ютуб ҳеч ка намебина. биё менависам тагиш олуча гули бодом менависам ба номеро баша монде.